Аз студияи марказии Радиои Озодӣ ман Шаҳлои Гулхоҷа шуморо бо тозатарин хабарҳои Тоҷикистони ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 10 июл аст ва ҳамроҳ мебинем, ки дар дунё чӣ мегузарад. Ин ҳама ҷафо аз баҳри чист? Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, дастури нави Владимир Путин муҳоҷирони тоҷикро миёни замину осмон қарор медиҳад. Таъиноти ҳайратангез: Раҷаб Тайиб Эрдуғон савганди президентӣ хӯрд ва курсии вазири молияи Туркияро дар ихтиёри домодаш гузошт. Ман бовар дорам, ки дар чорчӯби нав ҳукумат комилтар ва сареътар амал хоҳад кард. Боми зебову якранг мехоҳем, аммо шароит нест. Сокинони шаҳри Душанбе мегӯянд, иҷрои дастури мақомот ҳазорҳо сомонӣ харҷ дорад. Бо шароити хеле бобу рангкунӣ надорем, то шикастанаша мешавад, то канданаша. Аммо аз он оғоз мекунем, ки Диловар Гулов, писари вазири собиқи саноати Тоҷикистон, дигар бора дар сархати хабарҳо қарор гирифт. Рӯзи 8 июл ӯ бо афсари пулис Дилшод Нарзуллозодаи 33 сола вориди муноқишаи лафзӣ шуда, ӯро лату кӯб кардааст. Дар натиҷа устухони гуна ва бинии Нарзуллозода шикастааст. Ҳоло ин афсар дар қарияи Боло бистарист ва ба гуфтаи табибон сараш низ осеби ҷиддӣ дидааст. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон лату кӯби кормандашро тасдиқ кард ва гуфт, як нафарро дар ин робита боздошт намуданд. Дар ҳоле ки вазорат нахост номи боздоштшударо ошкор кунад, хабаргузории Азия Плюс бо такя ба манобеи худ дар ниҳодҳои қудратӣ навишт, ки Диловар Гулов худро ихтиёран ба пулис таслим кардааст ва бозпурсӣ мешавад. Сабти номи иқомат ва ё регистратсия танҳо дар макони зист. Ин тағйироти навест, ки бо дастури президенти Русия Владимир Путин ба қонуни буду боши хориҷиён дар он кишвар ворид шуда, акнун ба иҷро даромад. То кунун муҳоҷирони корӣ, аз ҷумла тоҷикон, худро бо нишонии ширкати кордиҳанда ва ё шахсони миёнрав сабти ном мекарданд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ҷузъиёти тағйироти нав ба қонунҳои Русияро омӯхт ва ҳоло бо мо дар студия аст. Салом, Абдулло. То куҷо тағйироти нав ба будубоши муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия таъсир хоҳад дошт? Салом, Шаҳло. Муҳимтарин тағйироте, ки қонунҳои Русия барои муҳоҷирони тоҷик ба бор овард, ин маҳдуд шудани макони сабти иқомат аст. Муҳоҷирони корӣ то кунун ҳақ доштанд худро бо нишонии ширкати кордиҳанда, меҳмонхона, хобгоҳҳои умумӣ сабти ном кунанд. Муҳоҷирон дар чунин маконҳо худро сабти ном мекарданд, вале амалан дар дигар ҷой зиндагӣ мекарданд. Аммо ҳамакнун қонунҳои Русия сабти номи муҳоҷиронро дар ширкату корхонаҳо манъ кард, яъне онҳо дар ҷое, ки воқеан зиндагӣ мекунанд, ҳамон ҷо худро бояд сабти ном кунанд. Абдулло, ин бебандуборӣ ба хотири чист? Чаро муҳоҷирон дар ҳамон маконе, ки сабт шудаанд, зиндагӣ намекунанд? Бубин, Шаҳло, нахуст ин ки муҳлати сабти макони иқомат маҳдуд аст, яъне 15 рӯз. Дар ин муддат муҳоҷирон бояд ҷои зисти худро ёфта, пеш аз ҳама соҳибмулкро ризо кунанд, ки ба онҳо иҷозаи сабти ном дар манзилашро бидиҳад. Мушкили муҳоҷирон ҳам дар ҳамин ҷо сар мезанад, чун аксарияти шаҳрвандони Русия, ки хонаи худро бар ивази пул ба иҷора медиҳанд, розӣ нестанд, ки муҳоҷиронро дар он ҷо сабти ном кунанд. Хавфи онҳо аз ин аст, ки муҳоҷирон мабодо ба моликият ба хонаи зисти онҳо даъво пеш наоранд. Чанде аз ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон, ки ман ҳамроҳашон суҳбат доштам, мегӯянд, бисёре аз иҷорадиҳандагон дар Русия миллатгаро ҳастанд. Дар кӯчаву таблӯи эълонҳо ва рӯзномаҳои Русия низ зиёд эълони иҷораи хонаҳо ба чашм мехӯрад, ки соҳибмулкон ошкоро дар он баён мекунанд, ки хонаҳояшонро танҳо ба славянтаборҳо иҷора медиҳанд ва мардумони осиёиву қавқозӣ муроҷиат накунанд. Аз ин рӯ бисёре аз муҳоҷирон ночор худро дар дигар ҷо сабти ном кардаву дар хонаи иҷора зиндагӣ мекунанд. Аммо бо иҷро дар омадани қонуни нав, ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, ба ин гуна муҳоҷирон хатари аз Русия ихроҷ шудан таҳдид мекунад. Ҳастанд шахсоне, ки дар дигар ҷо сабт шудагӣ аст, регистратсия, яъне худаш дар дигар ҷо зиндагӣ мекунад, регистратсия дар дигар ҷо аст. Дар ин ҳолат таҳти ҷарима ба миқдори 5000 рубли русӣ ва аз Русия ихроҷ карда мешавад, таҳти депортатсия, яъне қарор дода мешавад. Муҳоҷирон як тараф, аммо ҳоли донишҷӯён чӣ мешавад, Абдулло? Мутаассифона, Шаҳло, ин талабот ба донишҷӯён ҳам дахл дорад. То кунун донишгоҳҳои Русия донишҷӯёни хориҷиро бо нишонии бинои марказии худ сабти ном мекарданд ва донишҷӯён дар интихоби макони зист озод буданд. Аммо ҳоло онҳо низ ӯҳда доранд, ки танҳо дар макони зист худро сабти ном кунанд, вагарна ба онҳо низ хатари ихроҷ шудан аз Русия таҳдид мекунад. Донишҷӯён метавонанд дар хобгоҳи донишгоҳҳо худро сабти ном кунанд, вале агар дар хобгоҳи донишгоҳ ҷой набошад, онҳо бояд иҷорадиҳандаеро ёбанд, ки ризо аст онҳоро дар он ҷо сабти ном кунад, ва ин кори саҳле нест. Зимнан бештари донишҷӯёни тоҷик, ки дар хориҷа таҳсил мекунанд, дар Русия ҳастанд. Тибқи оморҳои гуногун, беш аз 20 ҳазор донишҷӯи тоҷик дар донишгоҳҳои Русия айни ҳол таҳсил мекунанд. Фаҳмо, рӯз то рӯз мушкилтар мешавад, ба ислоҳи кулли авмин бадтар. Сипос, Абдулло. Мо рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Дирӯз дар Анкара, пойтахти Туркия, Раҷаб Таиб Эрдоғон савганди президентӣ ёд кард. Бар пояи райпурсии умумии соли гузашта раиси ҷумҳури Туркия раҳбари ниҳоди иҷроияи давлатро ҳам бар уҳда дорад. Дар нахустин лаҳзаҳои даври ҷадиди президентии Эрдоғон ҳайати нави ҳукуматро эълон намуда, бисёриҳоро ба ҳайрат овард. Суҷидаи Мирзо гузориш медиҳад. Рӯзи душанбеи 9 июл Раҷаб Таиб Эрдоғон ба сифати раиси ҷумҳури нави Туркия савганд ёд кард ва ба дунбол домоди худ Барот Албайрақро ба унвони вазири молия ва хазинадори давлат муаррифӣ намуд. Баъди ин эълон лираи Туркия дар чанд дақиқа 3,5% қурби худро аз даст дод. Дар ҳар сурат, ҳоло Раҷаб Таиб Эрдоғон аз салоҳиятҳои густардае бархурдор аст, ки ҳеҷ як аз президентҳои пешин надоштанд. Дар Туркия 24 июни соли ҷорӣ мақоми сарвазир, ки раҳбарии бахши иҷроияи давлатро бар уҳда дошт, аз байн бурда шуд. Раҷаб Таиб Эрдоғон дар миёни ҳазорон меҳмони хориҷӣ дар кохи раёсати ҷумҳур дар Анқара суханронӣ кард. Ман бовар дорам, ки дар чорчӯби нав ҳукумат комилтар ва сареътар амал хоҳад кард. Дар ҳукумати нав муовини пешини сарвазир Маҳмад Симсек ҳузур нахоҳад дошт. Собиқ раиси дастгоҳи Эрдоғон Ҳулуси Акар ба мақоми вазири мудофиа пешбарӣ шуда, Мавлуд Човушоғлу дар мақоми вазири умури хориҷӣ ва Сулаймон Сойлу дар мақоми вазири умури дохилии Туркия боқӣ монданд. Раҷаб Таиб Эрдоғон дар интихоботи гузаштаи президентӣ бо дарёфти раъи беш аз 50% интихобкунандагон раиси ҷумҳурии он кишвар интихоб шуд. Дар референдуми баҳори соли гузашта бештари раъйдиҳандагон ба тағйирот дар қонуни асосии Туркия раъи мусбат доданд ва дар асоси он президент қудрати нахуствазирро низ бар ихтиёр гирифт. Бархурдор шудани президент аз нерӯи иҷроия бузургтарин ислоҳот аз замони барҳам хӯрдани империяи Усмонӣ дар ибтидои асри бист аст. Раҷаб Таиб Эрдоғон 15 сол нахуствазири Туркия буд ва соли 2014 ба унвони раиси ҷумҳур интихоб шуд. Баъди як кӯшиши табаддулоти нокоми давлатӣ дар тобистони соли 2016 Эрдоғон таъкид кард, ки барои таъмини рушди кишвар ва ҳимояи Туркия аз нооромиҳо дар марз бо Ироқу Сурия президенти кишвар бояд аз салоҳиятҳои иҷроия бархурдор шавад. Мухолифини Эрдоғон мегӯянд, президент як давлати худкома бунёд кардааст ва саъй дорад ниҳодҳои дунявии Туркияи муосир, арзишҳои ҷомеаи демократӣ ва озодии баёнро аз байн бубарад. Дар пайи кудутои ноком дар Туркия тобистони соли 2016 то ба ҳол ҳазорҳо нафар дар ин кишвар боздошт ва зиндонӣ шуда, ҳазорон тани дигар кори худро аз даст доданд ва садҳо тани дигар ҳамчунин дар интизори баргузории додгоҳҳо қарор доранд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред ва мо бармегардем ба Тоҷикистон. Дастури бо бомҳои замонавӣ ва якранг пӯшондани бинову хонаҳоро, ки аз сӯи ҳукумати Тоҷикистон ахиран содир шудааст, сокинони шаҳри Душанбе қобили дастгирӣ медонанд. Вале мегӯянд, ин кори пурхарҷест, ки иқтидорашро надоранд. Ба ҳисоби онҳо барои иваз кардани шифер ба тунукаи ранга ҳазорҳо сомонӣ дар кор аст, ки агар хоҳанд ҳам пайдо кардани чунин маблағ осон нест. Зарангези Наврӯзшоҳ дар ин бора гузориш дорад. Ин шиферро пеш ҳастам 70 месол. Умар Пиров боми хонаашро 40 сол пеш рӯпӯш кардааст. Аз соли 76 ман аминро харидум, то ҳозир истора чи нишидаша. Ана тунука боше, накун тунука кардем, ман камтарак тунука, аҳоли шикоф сурай, пачақ сурай. Ана ки ина хоҳӣ меканӣ мебарӣ, бо дигар ҷо хона мекунӣ. Аввай канда канӣ, дигар вай ҳеч чи намешавад. Ин соҳибхона ҳарчанд аз дастури мақомот барои иваз кардани бомпӯши шиферӣ ба бомпӯшҳои рангаву замонавӣ огаҳ аст, мегӯяд, шифери бомашро иваз намекунад, харҷи зиёд дорад. Акун бо шароити хеле бо рангакунӣ надорем, акун то ам шикастанаша меистава, аку то канданаша. Ӯ рангае ки ӯ худ мегӯ, тунукае ки мегирем, тунука қати мо қувватмо намераса, қувват намерасад. Мақомот гуфтанд, ба сабаби оростани маҳаллоти маъмурӣ сокинон бояд бомҳои хонаашонро бо тунука пӯшонда якранг кунанд. Бар асоси дастур раҳбарон дар маҳалҳо яке аз рангҳо, масалан сабз ё сурхро интихоб мекунанд. Нурбӣ Давлатова чанд сол боз мехоҳад боми шиферии хонаашро, ки фарсуда асту мечакад, иваз кунад, аммо имконашро надорад. Худумон бачаом нест, шу надорум, духтаро хонаҳои шушонда пенсионерам. Дигарро намедонам. Шифриётияи хонатон? Шифри кӯҳнаи чандсолае, ки ҳамин борон сахт шава, агар мереза об хонаомда. Тамом. Яки иваз кардани нест? Нестам, наметонам, шароит надорам. Сокинон мегӯянд, хуб мебуд, агар дар ин самт ба хонаводаҳои камбизоат кӯмак расонида шавад. Ёрдам шаванд, наметавонем. Бархе аз сокинон тасмими якранг шудани бомпӯши манзилу биноҳоро иқдоми хуб медонанд. Назари ман дилкаш нест, қадарам хуб нест. Агар якранга бошад, бо беҳтар мешавад, ба фикри ман, фикри шахсии ман, ба талаботи замона ҷавобгӯ бошанд. Беш аз 70% аҳолии Тоҷикистон дар деҳот зиндагӣ мекунанд ва то як даҳсолаи пеш манзилҳои хешро бо бомпӯши шиферӣ мепӯшониданд. Бо он ки вақтҳои ахир салиқаи хонасозии мардум дар Тоҷикистон боло меравад ва маҳалҳои наву замонавӣ ҳам бунёд шудаанд, вале ҳанӯзам ба гуфтаи мақомот дар канори шоҳроҳҳо ва маркази ноҳияҳо хонаҳое ба назар мерасанд, ки ҳусни маҳалро мекоҳонанд. Барномаро идома медиҳем. Мақомоти тоҷик ба волидайн ҳушдор доданд, ки фарзандонашонро дар соҳили дарёву маконҳои мамнӯи оббозӣ танҳо нагузоранд. Дар сурати ғайр муҷозот мешаванд. Ин огоҳӣ дар пайи марги чанд кӯдак дар рудхонаву кӯлҳои Тоҷикистон садо медиҳад. Танҳо дар як шабонарӯзи ҳафтаи гузашта 5 тан, аз ҷумла 3 навраси то 16 сола ғарқ шуданд. Ин ҳам дар ҳолест, ки ҳарорат чанд рӯзи ахир дар Тоҷикистон аз марзи 40 дараҷа гузаштааст. Ва ҳоло дар гузорише мебинем, ки сокинон аз ин гармиҳо чӣ гуна панаҳ мебаранд. Зоҳиран аз гармии шадиди ин шабу рӯзи Тоҷикистон асосан фурӯшандаҳои нӯшобаҳои сард ва тоҷирони вентиляторҳо бурд мекунанд. Ба гуфтаи Ҳофиз, вентиляторҳои дар 3 рӯзи охир фурӯхтаи ӯ бештар аз моҳи гузашта аст. 2 рӯз даята, 3 рӯз даята мефурӯхтем, ҳар хел ба савдо сус буд. Нархи ин ҳавосардкунакҳо нисбатан арзон аст. Вентиляторро мана бинед, нархош дорем 100 сомон, 150 сомон, 200 сомон. Аввал рӯз гап савдо суд буд, ҳоло савдо хеле хуб аст. Дар як рӯз мефурӯшем 5-6 дона. Онҳое ки дар хона кондитсионер надоранд, аз гармии тоқатфарсо зери сояи дарахтон ва лаби об панаҳ мебаранд ва ё соатҳои дарози худро дар бозорҳои пӯшида ва муҷаҳҳаз бо дастгоҳҳои сардкунӣ мегузаронанд. Асосан зери соя мегардем. Дар вақти харид карданам ба ҳазур мегардед салқин инҷо. Лекин дар берун бисёр гарм. Инҷо нисбат ба берун салқинтар аст. Ба ҳамин хотир мешавад то паст омадани ҳарорат дар берун дар ҳамин дохил гашту гузор кард. Тибқи пешгӯии ҳавошиносон, гармии шадид дар Тоҷикистон то 12 июл давом меёбад. В эти дни максимальная температура в дневные часы по Хатлонской области в Дар Хатлон ин рӯзҳо дараҷаи ҳаво рӯзона дар водиҳо аз 40 то 44, дар ноҳияҳои тобеи марказ ва вилояти Суғд то 42 мерасад. Дар минтақаҳои кӯҳии Суғду ноҳияҳои тобеи марказ то 32 дараҷа ҳаво гарм аст. А по горным районам Сагдийской области и РРП до 32-34 градусов Цельсия. Мутахассисон мегӯянд, охири ҳафта ҳаво каме салқинтар мешавад, вале ин дер давом намекунад. Ҳарорати ҳаво то 3 ва 4 дараҷа барои кӯтоҳ муддат поин меояд, аммо баъди ин тадриҷан боз гарм хоҳад шуд. Пизишкон ва наҷотдиҳандагон сокинонро огоҳӣ медиҳанд, ки зиёд зери офтоб нагарданд ва бештар об бинӯшанд. Мардуми минтақаҳои кӯҳӣ бояд ҳушёриро аз даст надиҳанд, зеро бинобар гармӣ эҳтимоли обшавии пиряхҳо ва фаромадани селу сангрезӣ вуҷуд дорад. Ва имрӯз даҳҳо ҳазор ҳаводори футбол озими шаҳри Санкт-Петербурги Русия шуданд, то қувваозмоии нимфиналии дастаҳои мунтахаби Фаронса ва Белгияро тамошо кунанд. Фардо дар Москав мунтахаби Англия ва Хорватия барои роҳхати дуюми бозии финалии Ҷоми ҷаҳони 2018 рӯбарӯ мешаванд. Барои имрӯз барномаи хабариро хулоса мекунем. Агар мехоҳед хабаргузоришҳои аз ин бештарро пайдо намоед, пас даъват мекунем, ки вебсайти мо cw.ozodi.org биравед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои шумост. Озодӣ видео канали махсуси мо дар YouTube. Сипос, ки дар ин 15 дақиқа бо мо будед. То барномаи фардо, худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.